баръакси гузориши тозаи World Happiness Report ки мардуми узбеку, қирғиз ва туркману қазоқро аз тоҷикон хушбахттар арзёбӣ кардааст, ҳеҷ ҳамсӯҳбати мо дар душанбе худро бадбахт намедонад. аксари хонаводаҳои тоҷик сиҳатӣ ва оромиро меъёри асли хушбахтӣ медонанд ва мегӯянд ки то ҳол ин меъёр халал надидааст. аммо дар радабандии кишварҳои хушбахти дунё ки шабакаи иҷтимоии рушди устувори Созмони Милали Муттаҳид бо кӯмаки донишмандони пажӯҳишгоҳи замини донишгоҳи Колумбияи Амрико ахиран таҳия ва нашр шуд, Тоҷикистон дар миёни 156 кишвари дунё дар мақоми садум қарор гирифтааст. World Happiness Report бар асоси меъёрҳое чун вазъи кишвар, ҳаҷми даромади миллӣ бар сари ҳар аҳолӣ, ҳимояти иҷтимоӣ, вазъи саломатӣ ва тӯли умри инсонҳо, ҳаққи афрод ба интихоби роҳи зиндагӣ, саховатмандӣ ва ҳам таъсири фасод таҳия мешавад. хонаводаи Сангин Мурод Қурбонов, сокини 64-солаи шаҳри Душанбе, аз 52 нафар иборат буда, ҳама дар як ҳавлӣ зиндагӣ мекунанд. шодравон падари мо гарчанде мардум аз синфи коргар буданд, лекин бисёр санъатдӯсту шеърдӯсту каломи баланда хуб медонистанд ва ҳамеша ба мо насиҳат мекарданд ки ман хушбахтии оиларо дар ваҳдат мебинам, дар дастаҷамъӣ мебинам, дар ҳамнишинию ҳамсӯҳбат будани якдигар мебинам. вақте ки шумо мебинед ки бачаҳои шумо, набераҳои шумо бо лабханд, бо табассум давғеш мекунанд, бозӣ мекунанд, хушҳолӣ мекунанд, рақс мекунанд, мусиқӣ меновозанд, ба фикрам оила аз ин беҳтар хушбахтиро намедонад. ҷумъа Гулҷон Муҳаммадова, як сокини шаҳри Душанбе, гуфт маоше ки ӯ ҳамчун ҳамшираи шавқат мегирад, аз ин моҳ то моҳи дигар ба зур мерасад. аммо бо ин ҳам ӯ пулу молро барои худ ва хонаводааш меъёри хушбахтӣ намешуморад. маоши мо қаноатбахшам набошад, мо ҳаракат мекунем ки расонем, ҳаракат мекунем, мо талаб намекунем, мора худо худаш метиҳад, мо ай худо талаб мекунем. баъд мода маошмон мо намегем камай, намегем зиёдтай, мо ҳаракат мекунем ба ҳамон маош рӯз барем, зиндагӣ барем. хай ин ако ҳами хеле ҳозир, ҳеҷ кас намега ки мада пули калонте, пули калон ин як дарди сари одам мешавад. фикри ман қатӣ ҳами каме беғам нақсар не. онҳое ки дар Тоҷикистон ба омӯзиши афкори умум машғуланд мегӯянд, тоҷикон ҳамеша дар суҳбати рӯбарӯ кӯшиш мекунанд аз ошкор кардани камбудиҳои зиндагии худ лаб накушоянд. барои ҳамин ин чиз сабаби асосии масалан ихе баҳогирӣ не. шумо худи фарқията бинед, Ӯзбекистон дар ҷои 49, Тоҷикистон дар ҷои 100. ин дута мамлакате ки қариб шароити як доранд, менталитети як доранд, маданияти як хела доранд, шароити зиндагии мардуми оддӣ ҳам хай дар Ӯзбекистон сал баландтар бошад амадрои статистика, лекин умуман гирем агар қариб ба якдигар монандии калон дорад. барои ҳамин инҷа ки нишондиҳандаҳои статистикӣ, нишондиҳандаҳои иқтисодӣ, нишондиҳандаҳои макроиқтисодӣ масалан ҳамроҳ шуд, Ӯзбекистон пештар мегузарад. албатта навмедӣ ё худро хушбахт надонистан ба табиати мардуми тоҷик ва умуман мардуми мусалмон хос нест ва онҳо дар ҳар ҳолат шукргузорӣ мекунанд ва худро хушбахт мешуморанд. чунин рӯҳияро мардуми Тоҷикистон аз даврони шӯравӣ ба мерос гирифтаанду ҳоло зиндагӣ дар Тоҷикистони соҳиби истиқлолро барои худ хушбахтӣ медонанд, бо вуҷуди он ки ин зиндагӣ бо мушкилиҳои зиёд ҳамроҳ аст.